Субҳи имрӯз, санаи 26 май, дар маркази омӯзишии Бонки миллии Тоҷикистон дар шаҳри Гулистон конфронс баргузор гардид. Он дар доираи барномаи «Занҳо дар тиҷорат», лоиҳаи КЕВИП, ки шарики Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд мебошад, баргузор гардид. Мавзӯи конфронси мазкур рақамикунонии тиҷорат ва рушди соҳибкории занон дар Тоҷикистон буд. Ну, здесь мы очень рады, что мы поддерживаем ваши женские предприниматели с кредитами. Мы даем кредиты, значит, это Европейский банк развития и реконструкции дает кредиты банкам Авант, Имон и Эсхата, и они с этими кредитами финансируют женские предприниматели. Кроме этого, у нас еще консультанты, которые поддерживают ваши предприниматели. Поэтому с удовольствием, пожалуйста, идите в Авант, Имон или Эсхата и спрашивайте кредиты в рамках женского программы КВИП. Дар он ба ҷуз аз намояндагони шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд беш аз 60 нафар занони соҳибкор, ширкатҳои байналмилалӣ ва маҳаллӣ, инчунин бонкҳо, шарикони барнома, аз ҷумла намояндагони бонки Эсхата иштирок намуданд. Мақсади асосии конфронси мазкур ҷалби занон ба соҳибкорӣ, рушди соҳа ва ҳамчунин рақамикунонии тиҷорат ба ҳисоб мерафт. Ҳадафи конфронс дар он мебошад, ки рушди тиҷорати занҳо дар намуди технологияи инноватсионӣ, рақамисозӣ мебошад. Дар ҳамин мавзӯъ муҳокима ва баҳс шуда истодааст. Дар ин бора худи дар конфронс имрӯз муҳокима шуда истодааст ва бонки Эсхата ҳамчун яке аз шерикони барномаи «Занҳо дар тиҷорат», ки аз ҷониби Бонки Аврупои рушд ва тиҷорат пешбирӣ карда мешавад, иштироки мизоҷони худро дар миқёси вилояти Суғд таъмин намуд. Ин аз он дарк медиҳад, ки бонки Эсхата тарафдори рушди тиҷорати занҳо буда, дар доираи яке аз ҳадафҳои рушди устувор, баробари гендерӣ ном дорад, ва афзоиши шумора ва баланд бардоштани сатҳи соҳибкории занҳо, алалхусус сегменти тиҷорати хурду миёна, мусоидат менамояд. Дар конфронси мазкур чанд мавзӯъҳои муҳим, ки вобаста ба рақамикунонии тиҷорат ва рушди соҳибкории занон дар Тоҷикистон алоқаманд буд, мавриди таҳлил қарор гирифт. Занони соҳибкори вилоят, ки шуморашон беш аз 60 нафарро ташкил медод, тариқи суолу ҷавоб аз масъулин роҳҳои ҳалли рақамикунонии тиҷорат ва рушди онро пурсиданд. На сегодня у нас уже функционируют два филиала. Также я являюсь клиентом банка Эсхата, который непосредственно помог мне при открытии второго филиала. Это давно у нас входило в планы — открыть второй филиал. И, конечно, сегодняшний семинар по цифровизации бизнеса – это актуальная тема на сегодняшний день, которую мы уже рассматриваем у себя в коллективе. И сегодняшние знания, которые я получаю здесь, я так думаю, уверенно помогут мне в дальнейшем, как цифровизовать многие моменты в бизнесе. И непосредственно я, конечно, также являюсь клиентом Евробанка, участницей менторинга для женщин. И здесь я вижу не только финансовую поддержку обеих банков, а также техническую, которая помогает действительно автоматизировать многие процессы в бизнесе. И это очень важно на сегодняшний день для каждой женщины, которая в этом нуждается. Я, конечно, приношу свою благодарность обеим банкам. Иштирокчиёни конфронс аз фаъолияти бонки Эсхата дар самти дастгирии соҳибкории занон дар Тоҷикистон ва маълумотҳои оморӣ оид ба маҳсулоти қарзии Имкон аз ҷониби бонки Эсхата барои рушди соҳибкории занон пешниҳод мегардад, ошноӣ пайдо карданд. Гуфта шуд, ки беш аз 2800 нафар соҳибкорзанон, мизоҷони бонки Эсхата, дар доираи барномаи «Занҳо дар тиҷорат» дастгирӣ ёфтанд, ки маблағи умумии он беш аз 184 миллион сомониро ташкил медиҳад. Эта программа впервые за 30 лет независимости разработана. Как вот передо мной выступали представители Комитета по делам женщин и молодежи, очень много было сделано со стороны нашего хукумата и президента для того, чтобы нақши зан фаъол шавад дар ҷомеа. То есть в обществе, в социальной, в политической жизни женщину против много было принято. противодействие насилию в семье. Но экономическая составляющая, даже в стратегии Фаъолгардонии нақши зан дар ҷомеа, это один пункт, четвертый, боби чорума. Бояд қайд кард, ки Маъсуда Зиёбоева, иҷрокунандаи вазифаи директори филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи бонки Эсхата дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, дар муҳокимаи гурӯҳӣ, ки мавзӯи таҷрибаи маблағгузорӣ ва татбиқи хизматрасониҳои ғайримолиявӣ барои занони соҳибкор дар доираи лоиҳаи Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд «Зан дар тиҷорат дар Осиёи Марказӣ: дурнамои тиҷорат ва тавсияҳо оид ба рушди рақамикунонӣ дар тиҷоратро дар бар мегирифт, маърӯза карда, ба суоли иштирокчиён посух гуфт. Сам банк специально для женщин бизнеса, бизнес-леди, можно так сказать, имеется отдельный продукт «Имкон», где предоставляется определенные льготы женщинам-предпринимателям. Это, например, упрощенные виды анализа деятельности, упрощенные виды именно предоставления услуг, насколько быстро, насколько важно, да, суммарное выражение тоже. И самое главное, у нас есть скидка. Аз тарафи кормандони бонки Эсхата навори таърихи муваффақияти мизоҷ намоиш дода шуд, ки дар он мизоҷон аз дастовардҳои худ нақл карда, ба соҳибкорзанони нав оид ба сирри тиҷорати муваффақ гуфтанд. Мақсади онҳо, бонк ва конфронс ин рушди соҳибкорӣ байни занон ва тиҷорати устувор аст. Гузориши Мафнушкурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии «Хабар».